ҳашарҳои дастаҷамона ва корҳои ободониву созандагие ки дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Турсунзода ва дар ҷамоату деҳот аз ҷониби бахши танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, ходимони дин ва имомхатибон дар шаҳри Турсунзода ташкил карда шуд, хеле муташаккилона гузашт. сокинон субҳи барвақт баромада бо якҷоягии бошандагони ҷамоату деҳот гирду атрофро аз партов тоза намуда дарахтони ҳамешасабзи арча ва гулҳои рангоранг шинониданд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумишаҳрӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши онанд ки дар пойдории сулҳу суботи кишвар боз ҳам мустаҳкам намудани пояҳои истиқлолияти давлат ва шукуфоии ин сарзамини бишт осо саҳми арзанда гузоранд. мо сокинони шаҳри Турсунзода дар ҳар иду ҷашнвораҳо дар тоза кардани гирду атрофу хонаву дар кӯчаву хиёбонҳо ва ба шинондани гулҳои ороишӣ ва дарахтҳои сояафкан ки ҳама сокинони шаҳри Турсунзода ҳиссагузор ва дар ободиву гулгуншукуфии ватани азизамон ҳисса мегузорад. дар баробари обод кардани гирду атрофу хонаву дар кӯчаву хиёбонҳо ва ходимони дин алалхусус имомхатибон ва ҳама он нафароне ки дар ин масҷидҳо кору фаъолият доранд, дар ин бора онҳо низ ҳиссагузор ҳаст. як дар андозае ки қабристони собиқ ки алон кӯна шудагӣ ҳаст, дар атрофи 500 метр ходимони дин, яъне ки имомхатибон бо ходимони дин ин гирду атрофро маҳкам карда ки аз гову аз гӯсфандҳо ки чорвои мардум надороянду ин иди наврӯз, ин иди бостомӣ ҳасту ва зинда шудани табиат ҳаст ва оғози сар шудани деҳқонҳо ҳаст ки мардуми деҳқон ва зиёрат ва боғбонон ва дар ин оғози наврӯз ба корҳои зиёраткорӣ боғбонӣ машғул мешавад. маракаи ниҳолшинонӣ ва кабудизоркунӣ аз ҷониби бахши танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, ходимони дин ва имомхатибон дар шаҳри Турсунзода дар ҳамаи деҳаҳо идома дорад. хулас баҳри ободиву созандагии шаҳр мардуми инҷо тасмим гирифтанд ки ҳар рӯзҳои истироҳат ҳашарҳо ташкил карда дар кӯчаву хиёбон ва роҳраву назди муассиса дарахтони сояафкану ҳамешасабз шинонда баҳри сарсабзии ояндаи шаҳр ҳиссагузор бошанд.